Йоу, братан, ты да габ надор ман. О, хоки ватан. Барончко дора. Акайдо ихдо чиба эллон наметова да видео трек нахондестай. Акайдо ихдо стёпа кай хизмат рафта бад. Хурмат ба эллон. Шокай киҷон, амҷод дай киҷон. Ноза чиба квартираи барон рои кади дау карантин бла. Раш надодан, ганда дилм сӯхт. салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи комментҳо ва мо имрӯз мехоҳем қадди шумо комментҳоро бихонем ва дар саволое ки шумо додагем ҷавоб дем. Рэпи тоҷик да чӣ гап рафт? Сай рэпи тоҷик да ҳозир ҳама карантин даанд. Шон МС уже из-за того, что ки вақти бисёр дора, ҳаракат кардесай ки чтобы ягон чиз добавит кина, ягон чизе ки шумо мехоҳед амухелӣ кина ва бисёри темош уже гирди ами COVID-19 даанд, яъне чӣ вазъият рафтсай дар бораи табибои хеле. Барон чико дора? Барон ба фикрам тайёрӣ десай ки чтобы урам изоляция брава, лек мутаассифона ҳозир барон изоляцияро 100% риоя надора ва бисёртар студия мерава, ис мерава, ус мерава ва ма ҳамчун шинос, ҳамчун дӯст барон рекомендоват мекунем ки риоя кина, фикри хича накуна, фикри одамоеро кина ки ҳам калонан, яъне зарараш метавона бираса ва одамое ки мисол Абдурозиқ да барои ҳамун барон брат медонам эҳтиёт кардесай, леку чиз ҳамин қадар чи аста ки студия мераи сус мераи даже ҳамун лифте ки мешинен то 13 мерен ҳамун хичам зарар дора. Хай сар мекунем головолом RAP.TJ гуфтай акайдо ихдо Стёпа кай хизмат рафта буд. Стёпа моҳои ноябр, яъне осенний призив да рафта буд ва ҳозир ба фикрам хоруғ да, чунки ай хоруғ бисёр бачаҳо хати контакт да биромади сай ва дуо мекунем ки соҳ саломат баргарда, барои ки ваям я вақте хизмат рафтагия ки ҳозир да вес дунё вазъият нотинҷай, вазъият нотинҷ ба кадом ки беморӣ авҷ гирифтесай ва Тоҷикистонам и чиз таъсирша расон ва хай эҳтиёт кунанд. Кадоме ки ҳамин чиза тамошо дора ва хизмат кардесай дар давлат, эҳтиёт кунед бачаҳако ки бисёртар кормандои давлат хизмат кардесанд халқда ва хичона зери хатар мондесанд. Биябор хитон список бинем бисёртар кормандои давлат, даже руководитело, ҳамин хеле коргарои баландмақом коронавирус шидестанд. Барои ҳамун эҳтиёт кунед. Ҳамин қадар советаи ман. Ва боз блогери тоҷик гуфтай акай маъруф илтимос ҳамин комменти мара да акайдо ихдо расон. Акайдо ихдо репери рақами 1 да TJK. Рақами 1 да TJK просмотр қатия ва ҳозир агар ки количествои просмотр хати бигем сари средни просмотри барон айшонда зиёдтар аз средни просмотриш, чунки шон видео бисёр мебира, барон видео кам мебира ва я видеои барон где-то 100 ҳазор средни просмотр мегира, ашон из-за того, что ки видеош бисёр аст, средни просмотриш 40-50 ҳазор аст. Лек агар бигем да я моҳ ки бисёр просмотр мегира, ишон ай намқадар гап хитон бифаҳмед. Ва дальше мехонем Шомадов гуфта ассалому алейкум, дар бораи резон маълумот медодӣ камтар ҳамун куҷодай пешакӣ раҳмат, рамазон муборак. Тудам брат рамазон муборак. Резон бародари мо да ҳамин ҷай недавно як клип роварда буд ва клипша тамошо кунен, хонаи камбағал, ва бифаҳмен ки чӣ қадр клип беҳтаринай ва бифаҳмен ки резон кияй. Муслиҳиддин Маҳмадиев гуфтай акайдо ихдо Искандар 18 дорем, яъне Стёпара кай хабар мегирен ша? Мутаассифона мо план доштем ки через кумитаи ҷавонон мерем части хизмати Стёпа меҳмони нохонда да ва да ҳамуҷа через меҳмони нохонда зиндагии часта нишон метему ва вазъияти хизмати Стёпара. Лек мутаассифона ҳозир хитон медонед Тоҷикистон да чӣ проблемае ва ин гап мора бигем шапалоқ қатӣ мезанамон, меган одамо чӣ кор доранд, чӣ гап рафта, шумо чунчинаген. Барои ҳамун ҳозираш мо тишина лавид када хона даштагем брат. Майкл Майерс гуфтай
Акади ихдочиба элон наметова да видео трек нахондестай. Оиди мистер Хе ва элван видео мекунен гуфтен кай меброя батли карлион мешава ё не. Ҳар чизе ки гуфтӣ мутаассифона ҳамаш гирди коронавирус то хурдесан ва ягонташ вероятности шиданаш нами 2 ё 3 моҳи охир нест. Элон ҳамиҷодай. Элон кстати вай врачай ва да истиқлол барои ҳифзи зиндагии одамое ки гирифтори бемориян пневмония коронавирус вай мубориза бурдестай ва ҳозир герои ҳозирай мо элонай. ҳурмат ба элон ки ҷони худша да хатар монда поля бойдай да ҳозир бигем вай герояй тамом немқадар гап чӣ табибе ки хизмат дора барои ҳифз дора мубориза бурдесай барои ҷони ҳамватаномон ва ё супергероя. ва Қурған ТВ гуфта брек гумше ба ҳамуш Шон бас кини номи ӯра гирифтан шумо репероеро бикове ки ай Шон да зур боша тарафи бохтарам як назар кинин. мафаҳмид маро чӣ гап гуфта мефаҳми репер будай талант бисёрай просто номош набровардан дар кор Шона репхониш не реклама кини шуморо номаш баланд шидай. мутаассифона бародари гапот нодурустай чунки ҳозир агар номи Шона нанависем просмотр намегирам видео барои ҳаму инами видео дам номи Шон ҳаст бихоҳен нахоҳен барои ҳаму хайп бидонин да. RAP.TJ гуфта салом мувофиқи подписчикот чи мувофиқи подписчик мувофиқ калимаи нодуруст брат подписчикот акади худо я 30 секунд рақс намекунӣ сторис реклама кам бародари гироми атра ягон рақосаям ё ки да пешоним ягон рақоса нависагиай эҳтиром кунин хитона бародаро бовар кунин яки ишк слишком хита эҳтиёт ка ва хита эҳтиром ка. Наврузҷон Акрамов гуфта илтимос акади рихдон номи бига нагирен. Биг чихели брат бигустатар коро чихелай сурушбой ҳама ништягай да чикор бори видеои нав тенҷи бадан канали бигустатар да подписаться кунен на. Рамиг Official гуфта додихдо қати Шон як фит кунен зури бад мешава. Соли 2011 буд вақте ки ман студия доштам Шон қати бояд як фит мекардам аммо хеле накардем бад ва ман репа соли 2012-13 бас кардам ва накардем да. эй одам ягон туй садақа худои себега бигустатора набар соҳиби маърака дафтон мекуна. ин гапа гуфта Исматло Баҳодуров. бигустатора мо любой ҷо мебарем ва соҳиби маърака дух намекуна моро сиркуна барои ки мо пагада видео да бораш мекунем дисш мезанем барои ҳамун намекуна. Сабр Кулобача гуфта MC додихдо номи Шона менависи як кастун брук падарка кун. Кастун брук и калима нодуруста яъне агар ки алоҳидаги боша ҳамун пиҷакай брукай ба вақте ҳарчун як чи мешаванд вай костюм мешава яъне костюм яъне ҳарди ҳамву якҷоя мегӯянд ку смокинг ё чизо ҳамашон ном доранд костюм и дар алоҳидаги бруку пиҷак мешавад дар якҷоягӣ костюм мешавад. Костюм брук калимаи нодурустай ва кастун брук вапше калимаи нодурустай барои падарка намекунам брат. Мубориз Хушбахтзода гуфта ака бисёртар ҳамин комментора гузарон ганда зур чем дигар барномаҳод. Всё брат да я ҳафта як бор ҳамин комментора мегзавонам мешава. Алекс гуфта додихдо брат ҳамин ты скучнира мековун да ами ютуб ба худо гап занид махулай. Респект брат ами май скучнира бикови ҳар ҳафта як видеои гап мекунам я видеои коммент ва Алекс комментоитра маъруф чи комменти ами Алекс менависа илтимос амира ба назар биги қабулшон ки ва ма вечно через амин комментара қатаи мужик чахчах мекунем. Раҳмат брат. Мир Саидали Ҳамадонӣ гуфтай Мир Саидали нева Саид Али ба фикр мехишам дуруст не ки бояд Саид боша Саид набоша.
Акай дорихдо қати райния саҷор чӣ ба ҳамкорӣ намекунед? Райния саҷор қати ба наздикиҳо видеои пурсиш меброя ва ҳамкорӣ накардани мо, яъне мо ҳамкорӣ карда қати ҳама наметонем. Мо сайти RAP.TJ мунабнавӣ дорем, ҳамонро ҳуй кунем. Ба фикрам ана баъд ҳамкорӣ пеша ҳамкорӣ через YouTube ягон хел ҳамкорӣ карда намешава. Ман фикр дорам чӣ хел YouTube ваям YouTube дорам, морам YouTube дорем, мо чӣ хел ҳамкорӣ мекунем? Реклама фикр мекунам любой вақт сухан кунам мо реклама шекунем. Ай мизди борад райния сачор чи клип меброя, ай ма бинамаш реклама шекунам. Чемпион мира ака додихдо ба мардуми Тарор Сити саломи гарм айдоми 7 расон. Тарор Сити айдоми 7 шумо да саломи гарм пухтаги влаҳам. Зафар Қаоров та акай дорихдо дар Рамазонам хароб нашидай ку беговая дорожка нишонте. Дидесе мужико? Анак бумара нишонте. Ана беговая дорожкара барои гирифтам ки хароб шам брато. Уже 500 грамм хароб шдам дар 3 рӯз. Курия ТЧК додик занг зан Шон айноми ғарибо салом гу вақти съёмкаи видео да. Мутаассифона Шон MC телефонаш веш на периодизация ва тоура дозвониться карда минимум 1 соат дар кора барои ҳамун оли ягон рӯз видео мекунам айноми шумо саломаш мекунам брат. Ва Иван Будко гуфтааст салом, агар мо бига кати коргарои RAP.TJ дар тур файрод кунем ягон падар камёрен ё фақат хурдани меоян баъд туи бирун ай шаҳр бошад чӣ? Марио брат ответе братҷон тами туи да файрод ки мо мием падарка мо хидмон падаркаем брат тами главни файрод ки Муҳаммад Раҷабов гуфтае акай дорихдо кала дын кадаги сози дига киҷон чокай киҷон амҷодай киҷон амчокестай баъд кала чӣ хели дын кадаги дын дига чӣ мекуна кала дын када наметуна брат. Ва дальш мерем Файозиддин Мирзоев гуфтае 5 студент да поезд манту хӯрда рафтесам ба я манту мемонад ҳамдигариш да багӣ меган ҳамаш не меган поезд дари туннел медроя ҳама ҷо торик мешава як кас дод мезана айдуруни туннел меброя да болои мантуи ҳадасе да болои даст 4 филка респект мужик и давраи бачакои мо ай ҳамун одаме ки даст шамодаги 4 филка задаги дасти биаҷи буд зурбат Насим Қурбон гуфта дорихдо бад шидамай навистана бихон ребай кадом сол дар TJ ки пайдо шудагай хиёл мекунам источникои мо меган реп соли 98-99 пайдо шудагай ва баъдом хеле тич шудагай якм репа бачакои дар Тоҷикистон русое ки зиндагӣ мекунанд ҳамво саршкая гӯянд дар кассетни мактафоно буд ку дар ҳамун запис мекардиянд. Ва легендарный голос гуфтай салом акай дорихдо амиячи пурсем фаҳмидам айтишник будай бо аудитория калон дори дар YouTube мегум ягон барнома оиди компютер кунен бо хела хуб мешавад дар YouTube хели чизо камай ба забони тоҷикӣ мутаассифона айтишникии ма барои бачаҳако ёрдам наметад чунки айтишникии ма и ба компютер сару кор дора ба роутер ба дигар чизо сет лек одамое ки моро тамошо мекунанд ба телефон медроянд ва ӯ коре ки телефон да мекунанд ва да айтишникӣ дохил намешава хотя дохил мешава ман пурай хели каналое ки мефаҳмонанд 7 секрети имо 2 секрети скрити номера баровардан дар имо кимчи бовар ки чизо мада интересни нест лек агар кам хели бачаҳакои интересни пайдо шава ман курс метавонам бигзаронам ва определённи саволота метавонам ҳаминҷода ҷавоб дам. Рустам Холзода дорихдо барномаи овузара тез бигзарон овузара 221 соат ва барнома комментай ва овузара насиб кабуша тез мегзаронам кам тарак хай адаптироваться дорам да айхона кор кардана чунки хай қиндай бародаро. Муҳаммад Абдуллоев та Ҳамидов Стёпа Кати райдер броя батл конкретна комуш мебрад вете хиёл мекунам Стёпаам хела дам гирифтагай райдерам хела дам гирифтагай ака уже намедонам ки мебрад не кам вақти гармие ки ӯ вақто буд райдер
тенҷи бад буд лек ҳозираш дар ҳардушон хела истироҳат кардан ва шансҳои ҳардушон баробар шудагия. Қаюмов субҳаналлоҳ гуфтай ту дар ҳамун RAP.TJ директори чӣ кор мекунӣ? Ту чӣ дастгирӣ мешида боша ҳам бачаода? Ҳамун шароитере ки дар RAP.TJ саздават кардагиам, ҳамун 14-15 компютер, офис, ҳамаи ҳамун шароите ки кор мекунанд, камера, памера, ҳамвора ма ташкил кардагиам. Овшон кола пола хай бачаҳо худшон медонанд ман вора чӣ ёрдам кардам ва ҳамин опытере ки бачаҳо доранд, ҳамин короеро бачаҳо мекунанд, ҳамвора ман мефаҳмонам шон. Просто назоратчиам. Фарухҷон Ёров гуфта MC доди худо гап нест, текстот зур. Ёв братан, ту да гап надорам ман. Хоки ватан. MC Суман. Ма омадам ки инҷа майдон гарм шава. Боч хеле буд. Ки мега ки реп да Тоҷикистон нестай. Хай далиш рафтем. Акалик TJ комменти дигари да ман текст менависам 16 мисра реп мехонам баротон. Бародаро гӯш кунем баъд. Ҳамин аввалаш да сар мекунам 16 мисра мехонам баъд далиш мера. Мешава? Тайёртон набинен коммент дигари да ман реп мехонам. гап нест акай дорихто беҳтарина видеоот каналҳои шумо набоша ютуб ҳичай. Бародари гиромӣ каналҳои мо ютуба ҷазир кардагай, яъне 95% комментариҳо ҳамин хелияй ва раҳмат ки та 5% дохил мешавай ва мо ҳамин гапи 5% гирифта 95% нигоҳ намекунем. Гап нест бра. Ваҳдат нолашда ноза чи ба квартираи барон роҳи кади дау карантин бла. Раш надодан, ганда дилм сӯхт. Хая ҷиҳат созиш кардан, ӯ мардако зиндагӣ мекунанд ауҷа. Офис нест ку. Ту чизра медонӣ мужик. Убайдулло Каримов гуфтай доди худо репа хонда наметони директор RAP.TJ шида, ҳа? Китра мондагиай? Ҳеҷ камара намондай. Вот. Барои директори RAP.TJ не, барои сохтани сайти RAP.TJ репер будане ту бояд айтишник ва вебмастер бошӣ. Ва ман вебмастерам, айтишникам. Гирифтам сайта сохтам. Причём ту директор RAP.TJ шидан вақте ки ту реперора метони ман реп гӯш карда метонам. Барои репа пеш бурдан, репер будан дар кор нест. Ҳамин репа гӯш ки репа бифаҳм басай. Мета ҷики ассалому алейкум макай дори худо барои чӣ хита шайх мегуфтанд? Я вақто никм шайхус буд, яъне шайх устоди сухан, шайхус ва шайх яъне шайх гуфта ма одами хиратманд мегуфтем. Да типа дар реп мо хиратмандем, лек мутаассифона шайха калимаи арабира ва ё даслов нафаҳмидан, яъне шайх одаме ки дар ислом бақувватай, лек мутаассифона мо калимаи арабира ҳамун маънои арабиша истифода бурда будем, яъне одами хиратманд дар реп. Ман мехостам дар реп хиратманд бошам, хиёл мекунам ба мақсад расидам, дар реп хиратмандам. Афзалшо Қараев акай дори худо гап нест приколои тенҷ мекунӣ. Ба гуфти шумо дар батл шон мезана ё Навик? Навик свежи крофай ва шонам падарка нест. Лек хиёл мекунам энтузиазми Навик бисёрай ва именно ҳамин батлда 51% Навик, 49% шон. Инам қадар гап гуфта метонам. Ва ибад охирон комментарияи бародарои мо чӣ хеле абишат кардам комментарияи дига да ждат кунен ма реп мехонам. 16 мисра. Именно барои шумо. Номотона мегирам, комментариотона мегирам, я текстчаи ништяк менависам мехонам. Ждат кунен ва ҳаматон дар бурдборӣ ва хонаободӣ орзумандам. Аку хитона эҳтиёт кунен, дар ҷои аввала эҳтиёт кардан, баъд илтимос ғуруре дар дурунтон дорен, кинае дар дурунтон дорен, наброрениш ки ба хитон якам зарар дора. Алова ба қапи аввал дасти хидат месӯза ва ӯ аловае ва касера ягон гап гуфтанен даёд бигӣ ки вероятност аст ки вай ҳамун гапа нахона, лек ту ҳамун қард мекуна менависӣ, ту да зарар дора. Давлента мехезона, нейронои сарта метавона перепутат куна, иш дигарро лабуз куна, иш дигарро лабуз куна. Вақтона эҳтиёт кунен. Барои ҳамун хиёл мекунам
ма инами қадар комментар нависем, инамиёша мехонам. Ӯ дигароша маъруф мехона ва маъруф мумкин ки аҳамият надоад ки шумо мара чӣ мегӯед, барои ҳамун комментария нависанӣ што бихоҳед ки ман бихонамаш, ё шӯхӣ кунед, ё ягон проблемара бигӯед. تعریف نکنین مرا که ما رحمت میگم آدمای تعریف میکنن لیکن ما نمیخونیم ورا و ما ای معروفم التماس میکنیم که تعریف را قبول نکنه. سلامت باشین، رپش داد کنین.